Мерафтем бо кенто дӯстӣ, дӯстӣ мекардем мо ҳама як. Алло. Студентҳо, телефон нагиред, ки телефонам дарди сар буда. Нозириро Саъди Исмоилов, марҳамат, ронанда, як ҳуҷҷатҳоро пешниҳод мекардед. Тинҷа, хоҳарҷон, гиря доред? Чӣ? Пистолет! А? Пистолет! Пистолет? Фурред! Фурред! На, маълум меша, ки шумо гудак дизден, а? Фурро! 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 Дасто пушти сар! Дасто пушти сар! Дасто пушти сар! Дасто пушти сар! Ба шикам! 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 Дасто пушти сар! Пистолет наёфтам! Чӣ? Пистолет наёфтам! И? Салом алейкум. Натарс. Ана бародари ман зангир ай нав ай Москва омада. Ами ами ҷои? Ами территория буда я. Яъне пурса мешава. Ман мешиносам духтарака. Ҳей, анам духтарака дидӣ? Рафта аст. Амура мешиносӣ? Аммо духтаре ки бишносӣ, ҳамон духтаре ки бишносӣ. Медонам, медонам. Ҳамун як мода маълумот бите, ҳамин ҳамин бача зан бигира, феълша намедонем, чӣ хеле рафтор дорад, чӣ хеле ва як. Якам зангир. Ҳа, бача, пеша зангир. Гӯш кун мана, бародар. Ҳамон духтара ту бишносӣ, чӣ хеле духтара ҳамун? Духтари зура. Зура я? Рости, ман намедонам. Ҳам бачаҳо гузар мегӯянд, ки дарин духтари зур аҷоиб буд. Чӣ хеле аҷоиб буд? Чӣ хел фаҳмиди, духтари зура? Ай куҷост фаҳмид? Чӣ хел? Рости, ман кунӣ медонам. Ҳам бачаҳо гузар мегӯянд, ки ҳамин чизе гуфтемиш, нагуфтам. Чӣ? Ҳама хуб аст? Кай омадӣ ту? Дуруст шид, омадан ман Москва. Ҳай, чӣ навигарӣ? Навигари тамом. Ҳама хонагиҳо ризо, пул миловардем, ки зан мегирем, насиб боша. Зан мегирӣ? Зан мегирем. Оҷи саросима наша. Зангир басгири девона мегам. Баъд ту чӣ хеле зан мегирӣ? Охам як зане бошад, замонавӣ боша, охи ақаллан дар Тоҷикистон чӣ гап шидастай, дар рӯи дунё чӣ гап шидастай, ман да бифаҳмона, интернета бифаҳма. Як зане боша, ман худам як бачи бесавод, яна мардикорам дар Москва. Ака, як зане боша, ки камкам ман да бифаҳмона интернету ҳама чира, ҳамиш хеле гап ки шаво зиқ нашанда. Шид! Ту да ҳамхел зан дар кор. О. Ай, мая насиҳат. Ай, ҳама хуби хубаш да як телевизори плоский бигӣ, ҳамаи хабарҳоро метата, ано ту дар арзон меғалта.